ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардоро ва хоҳарои азиз ҳама каса созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. Бардоро имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, яъне ки навори мошинҳои фурӯшияй беҳтарин мошинҳоро бардоро ҳаракат карда мозӣ мемонем ва касеро мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем дар комментария бардоро канали диеми хидмат закрепит кардагием дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ мепартом. Марҳамат касе ки мисол мефораш ки хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем дар ӯ канал бидорен дар комментария закрепит кардагием ва дар ин канали десен мошинои арзон мепартом. ҳамун як дона лайки бепула шерои нар биҷиқен инами номрода чизе дорем фурӯшӣ роӣ кунем дар ватсапаш. рафтем тамошо мекунем навора. дӯстони азиз эълона сар кардем бо диққат тамошо кунен. Ин мошине дидесем бардоро Volkswagen Betley соли баромадаш 2003 сӯзишвориш танҳо бензин будай. кузовша хетчбек гуфтагия бардоро рангаш чхеле десен ранги сафед. Объем моторош 2 литр коробка автомат будай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошину дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мотор, коробка, ходовойш ҳамаш 100% фақат камтарак мелчи кор доштай тамом. Хай мегири гуфтагия ба фукуси хидат мекуниша. Конкретни харидор да конкретни арзон мешидай. Али шамешдай ба ягон мошин бардорои мошини десен камтар дар гараж хоб будай. Ҳеҷ канест ки ҳайж куна ба ҳамин хотир ё мефурӯшаша ё алиш мекуна. Ҳамин мошин бардоро қарор дора дар шаҳри Душанбе нарша 30,000 сомонӣ мега, арзон ҳам мешава, алиш ҳам мешава. номерои телефонаш аст, занг бизанед. дӯстони азиз эълона давом метем. дар видеои пешинаи аду бародар нависта буд ки мошинои маладиёшни мисолам хеле ваз 2110 бимонен арзонтар боша, ба ҳамин хотир бардорои на якта арзонтара ёфтем. хоҳишам бардорора бардоро нашикастем арзонтарша ёфтем. ҳозир бардоро рекламаш мекунем. хоб ваз 2110 чӣ хеле десен соли баромадаш 2003 солаш хеле навтарай сӯзишвориш танҳо бензин кузов седан ранги серебриси объем моторуш 1.6 литр коробка механик будай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, документошам будай. бардоро қарор дора дар ноҳияи ёвон нархша 6000 сомонӣ мега, арзон ҳам мешава, алишам. номероша занг бизанед. бардоро эълона давом метем, лайкора фаромӯш накунен шерои нар. хоб ин мошине десем бардоро Opel Astra F соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай, ана кузоваш универсал рангаш зелёни бардоро объем моторуш 1.6 литр коробка механикай. чӣ хеле десем бардоро мошин аварийнияй, мисол ҳайкадаш намешава. хай форат мегирӣ, мисол запчастиш мекунӣ, форат як камтар созиш мекунӣ, мумкин ҳайкада шаваша хай. хай бо мисол касе даами кору борай мефаҳма ки чӣ кор куна ин мошинора. хоб солаш 97 бардоро караванай нархи 16500 сомонӣ мега, 16500 сомонӣ. агар бардорои мошин соз боша мумкин я 30-35 бошада. номерои телефонуш ҳастай, хай занг бизанен касе харидорен. бардоро ва хоҳарои азиз эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария бардоро канали диеми хидмат закрепит кардагиам бидорен хонаҳои фурӯширо тамошо кунем. хоб бардорои мошине десен Opel Zafira, мисол касе ки намедона Opel Zafira соли баромадаш 2000 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовша минивен гуфтагиай. рангиш серебриси, объем моторуш 1.6 литр коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дора бардоро, ҳолати балонош ҳам чӣ хеле десен, балонош соз метова. срочни мефурӯшумша, алиш намешава гуфтагиай. кондисионераш ях мекуна. қарор дора дар шаҳри Душанбе, нархша 33000 сомонӣ мега бардоро. Zafira 2000 сол 33000 сомон. ина номерои телефонаш, конкретни харидор бошен занг бизанед. дӯстони азиз эълона давом метем, мегзарем ба мошини ана дидесем бардоро Opel Hatchback. хоб солаш 1998 сӯзишвориш бензин газ кор мекуна, кузовша чӣ хеле гуфтам Hatchback, рангаш бардоро рангаш золотистияй, объем моторуш 1.6 литр коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ягон камбудӣ надора, документош ҳастай. қарор дора дар шаҳри Панҷакент, нархша 35000 сомонӣ мега бардоро, 35000 сомонӣ. дискош ҳам дискои хуб дай, дискои шапалок ба фикрам. дар шаҳри Панҷакентай нархша 35000 сомонӣ мега. бо гуфтагия ки касе харидори аниқ боша, занг бизанед. ин номерои десем бардоро номерои Тоҷикистонай, занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред.
ва дӯстони азиз, эълона давом метиҳем мегзарем ба мошини Daewoo Tico. соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекарда. кузов хечибек, рангиш сафед чихеле десен, объем моториш 0.8 литр гуфтагиай. коробка механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, газ бензин кор мекунад, документош нав пачка будай бардро. хоб мошина як ҷош камтар варид доштай. ҳалиш ҳамеша ба ягон хечибек ё седан болои сум метам гуфтагиай. қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав нарша 13000 сомонӣ мега бардро. арзон ҳам мешава ё ягон хечибек ё седан ҳам боша, ҳалиш ҳам мекадай. хулосаи гап бардро ина номрои телефонаш занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби ҳамин мошин бигиред. Тикоай хай 13000 сомон мега, солаш 97. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини тупча. бовар кунед, состояни мошин гарини зур, хидмдам гарини маъқул шид. номероша нигоҳ кохи 1000. леки бардро фикри номероро накунед, номероро наметатона. мошина мефурӯша, тамом номероро намефурӯхтай. ана ваз 21099, касе намедонад. соли баромадаш 2004, солаш хай хела навтар будай. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, рангиш серебеси, объем моториш 1.5 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки ана мошин дар ҳолати тенҷ қарор дорад, срочни мефурӯшумша, арзон намешидай. касе харидор неста, илтимос ғам натен. бе номерай гуфтам ку бардро номероша намета, танировкаш 11 моҳи дигай. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 20500 сомонӣ мега. дӯстони азиз, эълона давом метиҳем, лайкора фаромӯш накунед. Daewoo Lacetti бардро чихеле десен, соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, ранги сафед, объем моториш 1.6 литр, коробка автоматай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошина срочни мефурӯшумша, яда камбудӣ дора. рулавоиш мечака, лабавои шикастагия, юбка краска мега бардро. ана моториш калсават мегуфтай. хулосаи гап хая 3-4 кор доштай. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 20000 сомонӣ мега. бардро чихеле гуфтам, мошини яда камбудӣ доштай, дар шаҳри душанбе 20000 сомонӣ. агар форатон ки мисол маълумоти бештара бигирен ай мошин, ина номрои телефонаш, касе ки харидори аниқен, бародарҷоно зангават кунед. хоб бародарҷоно, эълона давом метиҳем, мегзарем ба Daewoo Matiz. соли баромадаш 2002, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов хечибек, ранги сафед, объем моторша 1.1 литр гуфтагия бардро. 1.1 литр, камрасход, коробка автомат будай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. танировка документ то 15 сентябра. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, нарша 29500 сомонӣ мега. бардро Матизай 2002, 29500 сомонӣ. ина номрои телефонаш бародарҷоно, касе да Матиз дар корай, занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. беҳтарин нархай. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига, Opel Astra F, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузоваш хечибек, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хадавоиш 100%, моторшам 100%, танировка то 23 декабрай, документош то ахири марта. кузов тоза ҳайзадагӣ, пусидагӣ надора вабше. хоб монитор дора, задни камераам дора, чихоли кожниам доштай. илтимос, касе харидор нест, занг назанем. фақат харидоро занг бизанам гуфтагиай. ай мошини десем бардро, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нарша 33500 сомонӣ мега. алишам мешидай. ина номрои телефонаш, занг бизанем. ва дӯстони азиз, мегзарем ба мошини ана Toyota Corolla. касе намедона бардро, Toyota Corolla, соли баромадаш 2002, сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузов седан, рангша чихеле десен, ранги сафед гуфтагиай. объем моториш 1.5 литр, коробка автомат будай бардро. коробка автомат. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочни мефурӯшумша.
қарор дорад бардро дар пойтахт дар шаҳри Душанбе нарша 35 000 сомонӣ мега арзон ҳам мекардай алишам гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам бардро хай номерои телефонуш ҳастай касе харидор бошен занг бизанен. бардро эълона давом метиҳем. касе ки тамошо кардесем бардро ана лайкҳоро аётон набурорем бо мо хеле ахрасан мешем як рӯз пас ду рӯз пас барои шуморо нам хеле наворои тенҷ мекунем. хоб бардаҷонои мошини десем ваз 2107 соли баромадаш 2004 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай кузов сидан рангаш сафед абъём мотораш 1.6 литр коробка механикай соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам ягон дар надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 13 000 сомонӣ мега арзонам мешава. номерош ҳаст занг бизанед. дӯстони азиз эълона давом метем мегзарем ба BMW 3 сери S будай соли баромадаш 1991 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай кузов сидан абъём мотораш 1.8 литр коробка механикай соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора ҳуҷҷат дора хадавоиш зурай мотораш маслан намехӯрад соат ворен кор мекуна салоншам тоза будай сентр замокай алиш мешава ба мошин гуфтагие болоиш 3000 сомонум битан. қарор дора дар шаҳри Душанбе нарша 15 000 сомонӣ мега алишам мешава арзонам мешава гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам номерои телефонуш ҳастай занг бизанед. дӯстони азизи бад навори мошинҳои фурӯшӣ имрӯза касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардем ва бародаро агар видеои мо шумода маъқул шуда боша ҳамун як дона лайки бепала бижихен ҳамин видеои моро дар имотон падилитса кунед ва чӣ мошине ки бародаро намондум дар комментария бинависед насиб иншоалло агар арзонтараш ёфтам барои шумо райна хел рекламаш мекунам ва бародаро як чи дигарро даётон биёрам касеро мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагиам дар ӯ канал бародаро видеоҳои хонаҳои фурӯшӣ мешава касе дар интерес не бидроен тамошо кунед ва дар ин канал мошинои фурӯшӣ мепартам бародаро то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай